Салом алейкум баи халқи Тоҷикистон. Ман Фирӯза Ҳафизова акашам Ҷамшед Ҳафизов. Ҳамаи модарои бузурга баи ид табрик мекунам, муборак мекунам. Ав тоштое ки дар ҳаққи Фирӯза гап задестаи ӯ модарам дурӯғ ай. Фирӯза ёрдам мекунад хонара. То ҳатто ина ман ҳам кор мекунам, ина муикада мебурдум хона майдашида, ай пиштиам духтари майдакиш мара майхона ино сир кардага. Дурӯғ ай, Фирӯза пастаяна ёрдам мекунад. Ҳар ҳафта сум рӯӣ мекардам ин пулчамда. Дурӯғ мегам, пула намедонам ё барои чӣ хеле кардесиям, о буриам духтара гезондесиям. Барноми Аллоҳ дурӯғ ай. Фирӯза ҳар ҳафта рӯӣ мекард 800 сум, 1000 сум, то 1500 ман худам рӯӣ мекардам ай саховат омада. Накӣ оча накӣ, о бури духтарта барои 2 сум пул нарезам. И дунёра фикр накӯ, дунёта фикр кун. Гапи мавҷударо ҳам нагӣ. И ҳамаш кори духтари майдакиша ки о бури апама брезонам. Ягон ҷо кор намекунам. Мегарда лоғ шав то саҳар қад ким киё дар ким гуҷо мегарда.